ассаламу алайкум дӯстони азиз. умедворем тансиҳату хонобод ҳастед. дар қиссаи меорад менависад рӯзе як шайхе ҳамроҳи шогирдаш ба сайру гашт мебароянд. аз назди саҳрое мегузаштанд. ногаҳон чашмашон ба пойафзоле меафтад. пойафзол ҳам бисёр кӯҳнаву фарсода буд. дуртар аз он марде машғули кор буд. шогирд бошад мегӯяд: устод мегӯяд биё як хушҳолӣ кунем. мегӯяд: чӣ хушҳолӣ? биёем пойафзолҳоро гирифта ҷои пинҳон шавем ва бубинем ки вақте ки мард биёяд бубинад ки пойафзолҳояш нест, чӣ ҳолате рух медиҳад. шайх бошад: чаро касеро ба ташвиш андозем? на, мегӯяд, ин кор лозим нест. шайх мегӯяд: биё як кори дигар мекунем. мегӯяд: чӣ кор? мегӯяд шогирд. мегӯяд: рафта каме пул гузор дохилашон, рафта пинҳон мешавем ва назорат мекунем ки чӣ ҳодиса мешавад. шогирд бошад меравад, пул мегузорад дохилаи пойафзолҳо ва рафта пинҳон мешавад. деҳқон вақте ки корро анҷом медиҳад, мехоҳад биёяд пойафзолҳояшро гирифта ба хона равад. мебиёяд мебинад дохили пойафзол пул аст. дарҳол дигарашро мебинад. дохили дигараш ҳам низ пул буд. ин тарафу он тараф менигарад. касеро намебинад. дар ҳайрат мемонад. хоб набошад, бори дигар менигарад. пул аст. ва деҳқон ба зонӣ мезанад. мегӯяд: ё аллоҳ, эй он ки ту медонӣ ки дар хонаи ман ҳамсарам бемор аст. эй он ки ту медонӣ ки фарзандони ман дар хона гурусна ҳастанд. дар хона ҳатто як пораи нон ҳам набуд. бисёр шукрат, бисёр шукргузорӣ мекунад, бисёр сипосгузорӣ мекунад ва бисёр хурсанд ба хона бармегардад. шайх бошад тарафи шогирдаш менигарад. мебинад ки аз чашмони шогирдаш ашк рафта истодааст. мегӯяд: писарам, акнун хулосаатро барор ки вақте ки ту агар пойафзолҳоро пинҳон мекардӣ чӣ мешуд? шогирдаш бошад мегӯяд: устод, мегӯяд, ин барои ман дарсе буд. мегӯяд ки то вақте ки зинда ҳастам фаромӯш нахоҳам кард. устод бошад мегӯяд: писарам, дар зиндагӣ агар дастат расад, дасти касеро бигир ва агар на, зараратро ба касе нарасон. дӯстон, акнун хулосаҳои шумо: агар пойафзолҳоро пинҳон мекард чӣ мешуд? боқӣ худо ҳофиз. паноҳатон бар худо.